гуфта мешавад ки дар вахш фархор ва данғара чунин ҷавонон дар ҷумҳурии тоҷикистон сафшон зиёд шидан мегирад. барои мад одиночка кардани фарзанд дар шумо розигии падари фарзанд дар кор мебошад. поён кардан бигирен дар ҳамун поён ҳастай видео. ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. тамошобинони азизу гироми қадр, ҳатман якта лайк монда то охири видеора тамошо кунед. бародарони азизу меҳрубон, айни ҳол нафарҳое ки моро тамошо кардесен, хоб бо диққат гӯш кунед. имрӯз ва пагоҳ мо билетҳои конкурса мефурӯшем, ба ҳами стоп билет мебурем. ба ҳамин хотир бидроен шанс ай даст надода ҳозир билетотона бихарен ки тамом мешавад. ба 500 рубл 5 дона билетҳо метиҳем. ин ҳамин номерои ватсапе ки дар рӯи экран мебинен, дар ҳамин номери ватсап картаи Сбербанк ҳастай. карта ба номи Мунис Хуршедович меброяд. сумтона партоен, чектона дар ҳамин ватсап равон кунен. 10 нафаре ки билети бисёр мехарам, мо ҳисоб мекунем барои ин 10 нафар призои иловагӣ дорем. ҳамагӣ 74 дона приз дорад. бидро бахта бисанҷ ки 2 рӯз пас дигар билет намефурӯшем. хоб мегзарем ба қисми мавзӯи асосии барномаи имрӯза. се ноҳияи вилояти Хатлон нақшаи даъватро дар як рӯз иҷро карданд. чӣ хеле ки медонед, аллакай аз рӯзи 1 октябр даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз шидагиай. хушбахтона гуфта мешавад ки дар якум рӯзи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аллакай якумин ҷошида дар ҳамин як рӯз ворух нақшаи хича ба анҷом расонид ва гуфта мешавад ки дар ин давоми рӯз боз дар вилояти Хатлон се ҷои дигар нақшаи хича ба анҷом расид. гуфта мешавад ки дар вахш, фархор ва данғара се ноҳияи вилояти Хатлоне ки гуфтем, ана ҳамин ҷойҳое ки мо номбар кардем ҳамин ҷаҳо мебошад ва ин як хушбахтие барои ватани азизи мо, барои миллати азизи мо, чунки рӯз то рӯз сафи ҷавонмардои зиёд шидесай ки ба хоҳиши худшон зиёдтар ба хизмати ҳарбӣ рафтесиянд. ин бениҳоят як кори хуб мебошад аз ҷониби ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон, чунки агар мову шумо ҷавонон ватани худмона ҳифз ва ҳимоят накунем, мову шумо ҷавонон барои пешрафти ватан саҳми худмона нагзарем ва мову шумо ҷавонон фикри ободии ватани миллатмона накунем, ягон миллати бегона омада дар ватани мо хизмат намекунад ва ватани моро ҳифзу ҳимоят намекунад. умедвор ҳастем ки боз ҳам дар солҳои оянда чунин ҷавонон дар ҷумҳурии Тоҷикистон сафшон зиёд шидан мегирад ва инчунин гуфта мешавад ки бо дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо генералҳои баландпоя дастур дод ки даъвати тирамоҳии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ муташаккилона гузаронида шавад ва инчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд намуд. ба мақомдорони бахши низомӣ гуфт ки хизматчиёни ҳарбӣ бо сару либос ва озуқаворӣ ҳарчи беҳтар таъмин карда шаванд. гуфта мешавад ки дар ин призови тирамоҳӣ солҳои таваллуди 1996 то 2005 ба хизмати ҳарбӣ даъват мешаванд ва ин солҳое ки мо номбар кардем моҳошам ба назар гирифта мешавад. яъне соли таваллуди 2005 ки 18 сола шидагӣ нест, ба артиш даъват намешавад. мо махсус ин мавзӯъро барои чӣ пешниҳод кардем? ба хотире ки бисёри нафарҳо аллакай савол медоданд ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шид ё ин ки не, ва хушбахтона гуфта мешавад ки 2 рӯзе ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шидагиай, аллакай дар 2 рӯз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ворух, фархор, вахш нақшаи хичона ба анҷом расонидагианд. тамошобинони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан ва ногуфта намонад ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. ҷавоҳир нависонда: ассалому алайкум ака, дар Россия заочни бихонӣ. Тоҷикистон барои хизмат мебаранд. бале, нафарҳое ки шӯъбаи ғоибона мехонанд ба хизмати ҳарбӣ даъват мешаванд. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, ман мафтуна, як фарзанд дорам, аз шавҳарам ҷудо шудам ва тӯли 1 сол мешавад ки ӯ алимент надодааст. ман модари танҳо шудан мехоҳам, мешавад ё ин ки не?
бо ӯ чӣ мекунад акаҷон? Пешакӣ раҳмат ҷавоб гӯед. барои мад одиночка кардани фарзанд дар шумо розигии падари фарзанд дар кор мебошад. бе розигии ана ҳамун падар шумо ҳақ ва ҳуқуқ надоред ки фарзандам мад одиночка кунед. Мирзо Алиев нависонда: ассалому алайкум ака, ма 5 сол шид Россия даем. 2 сол патент карда будам, тамом. Ма биём бо метавонам баргардам биём Россия. Илтимос ҷавоб де ака. Пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки агар дар таможни контрол аст ҳуҷҷат напурсан метавонӣ ки бирай, вале ҳуҷҷат пурсан надошта бошӣ запрет мешавад. як каси дигар нависонда ки мошин чандтаи дар конкурсе ки дар канали мо рафтесай 3 та мошинай, якта BMW F10, якта Kia K5, якта Camry 3. видеои призо дар канал ҳастай, метавонед омада тамошо кунед. 6-7 видео кардагем оиди призое ки дар конкурс ҳастай. поён кардан мигирен, дар ҳамун поён ҳастай видео. Маҳмадулло нависонда: ассалому алайкум, созен хубен ака, саломатиё аҳволо ҳама соза иншаалло. мара гуфтан 3 моҳа бояд тоҷикистон рафта, баъди 3 моҳ боз ба Москав омада патент кун. ман ба тоҷикистон биём 90 рӯз истам ё ки 100 рӯз. дар ҳолате ки ба ҷумҳурии тоҷикистон миёи мигратсиони картаи гости доштагиит, яъне аз федератсияи Русия ки берун ромадӣ, ҳамун 3 моҳ ҳисоб кунед чӣ қадаре ки мешавад, баъди 3 моҳ метавонӣ обратно Россия бирай. Ризаев нависонда: ассалому алайкум ака, дар Россия омадагим да 10 моҳ шид. документ карда мешавад ё не? Илтимос ҷавоб медодем. дар ҳолате ки шумо дар федератсияи Русия қарор доред, 1 моҳ муҳлат доред ки патенти хитона ва регистратсияи хитона дастрас кунед, ва дар ҳолате ки 2 моҳ мешава аллакай, дар ҳамин ҳолат ҳам мумкин ҳаст, вале бо роҳи пардохт кардани ҷарима, вале зиёда аз 2 моҳу 3 моҳ шава имконият нест. Саторов нависонда: ассалому алайкум, бачаи ман дар Россия загранпаспортча гум кардай, чӣ хел ба Тоҷикистон биёя? ҳамира мегуфтен роша. ҳар яки нафаре ки загранпаспорт дорад, ҳамун варақаи аввал ва охири загранпаспорта бихонед, хитони як бор аҳамият битиҳед. бисёри нафарҳо ҳамин чиза аҳамият наметиҳанд. оиди гум кардани загранпаспорт нависондагӣ ҳаст дар ҳамун ҷо. шумо дар кадом шаҳре ки қарор доред ва паспортҳои хориҷии хитонам агар гум ки карден, метавонед ба наздиктарин коркунои консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамун шаҳр муроҷиат кунед, ё ки ба сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамун шаҳр. кори шумора, мушкилии шумора ҳал мекунанд. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, обод бошед, ҷавоб наметиҳед, чанд бор менависам. мара оилам кӯдакон гражданини Россия шид, ман бе патент гаштан метавонам? оила ба фарзандои шумо гражданин шиянд, лекин шумо шидагӣ нестед. мутаассифона бе патент кору фаъолият кардан наметавонед. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаҷон, кадоми трудовой договор дорад? чанд қай мехоҳад продлит мекуна патентша? не, то 3 маротибара мешава ки бе граница гузаштан продлит кунем. як каси дигар нависонда: салом Сорбон, падар барои фарзандаш чанд сомон алимент супорад? моҳ 18 аз рӯи қонун. тибқи қонун агар дар ҳолате ки падар шароит надошта бошад, аз ҳама маблағе ки кам муқаррар мешавад 150 сомон то 170 сомон мебошад ва вобаста аз даромади моҳонаи падар ҳисоб мекунанд, баъдан алимента муқаррар мекунанд. як каси дигар нависонда: салом бародар, як савол дорам. мошин ба номи писарам, ман метавонам бе давернас ҳай кунам? бахшиш бародар. мутаассифона наметавонем бе давернас ҳай карда, мошини касе ки набоша. агар як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, ман 1 соли охир документ надорам, метавонам граница пересекат кунам, патент карда метавонам? бародарои азизу меҳрубон, дар ҳамин бора шумо бисёри бад савол метиҳед ва ман ҳар рӯз қариб мефаҳмонам ки агар дар ҳолате ки шумо граница мегзаранд ё ба воситаи аэропорт сафар мекунед, дар таможни контрол ҳамин ҳуҷҷатҳоро аз шумо бипурсанд ва шумо ҳамин ҳуҷҷатҳоро пешниҳод карда натонед. агар дар ин ҳолат метавонанд шуморо запрет на въезд кунанд. дар ҳолате ки агар мисол ягон чиз напурсанд аз шумо, просто ҳамхе печат зананд, бигзарем бирем, шуморо запрет намекунанд. бародарони азизу гироми қадр, то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.